тамошагии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Инак барномаи нигоҳи сайёҳ аст. Манзури шумо. Ҳамасола дар кишвари биштосоямон Тоҷикистон теъдоди зиёди сайёҳон ба назар мерасад. Албатта ин аз пешравӣ ва рушди мамлакат дарак медиҳад. Пас фикру ақидаи сайёҳон дар бораи кишвари Тоҷикистон ва шаҳри зебоманзараи Душанбе чӣ гуна бошад? барномаи имрӯзаро пайгирӣ намоед. рушди соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон имрӯз яке аз самтҳои муҳими иқтисодӣ ба ҳисоб меравад. Сайёҳон аз гӯшаву канори ҷаҳон ба пойтахти кишвари азизамон, шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳои Тоҷикистон сафар мекунанд, то Тоҷикистонро аз наздик бубинанд. Фарҳанги бой, таърихи қадим ва меҳмоннавозии мардум ин ҳама Тоҷикистонро ба як макони беназир барои сайёҳат табдил медиҳад. чуноне ки сайёҳ аз Гурҷистон берад Тбилисо меҳмоннавозии мардуми тоҷикро дидааст ва чунин ба ӯ медиҳад. Меня зовут Мираб, я из Тбилиси, из Грузии. ман Берат Тбилисо ҳастам. Ин аввалин сафари ман ба Тоҷикистон аст. Кишвари бисёр зебо мебошад Тоҷикистон. Табиати аҷиб дорад ва имконiyatҳои бузурги рушд низ. Кишвари шумо бисёр зебо аст. Табиати аҷиб ва имконiyatҳои бузурги рушд дорад. Ба назари ман дар оянда Тоҷикистон метавонад яке аз кишварҳои беҳтарини Осиё гардад. Таомҳои миллӣ ҳамааш хеле болаззат аст. Ман худ аз аввал таомҳои осиёиро дӯст медоштам. Дар ин ҷо бисёр чизҳоро чашидем. Хеле лазиз ва хуб омода мешаванд. Мо ба Душанбе барои сайру гашт омадаем. Пас аз иштирок дар мусобиқа ҳоло ин ҷоем. Меҳмонхонаҳо ва тарабхонаҳо дар сатҳи хеле баланданд. Ба мо хеле писанд омад. Мо дар мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми президент дар ноҳияи Данғара иштирок кардем. Ҳама чиз дар сатҳи хеле хуб ташкил шуда буд. Моро хеле гарм ва самимӣ пешвоз гирифтанд. Аз ин рӯ ман бовар дорам, ки дар Тоҷикистон одамони бисёр хуб ва меҳрубон зиндагӣ мекунанд. Мардум хеле меҳрубонанд. Агар чизе лозим шавад, зуд кӯмак мекунанд. Маслан, агар роҳро надонӣ, ҳатман нишон медиҳанд. Нам нужно сразу, они помогают. Улицу не знаем, например, подсказывают, и все. берун аз тамошои шаҳр инчунин сайёҳон бо ҳар гуна мусобиқаҳо низ ба Тоҷикистон даъват карда мешаванд. Сайёҳон аз ҷумҳурии Озарбойҷон маҳз барои мусобиқаи ҷоми президентӣ ба Тоҷикистон дар ноҳияи Данғара иштирок карданд ва дар рафти мусобиқа аз таомҳои миллии тоҷикона истеъмол кардаанд ва фикрашонро чунин баён намуданд. Мы из солнечного Азербайджана. Из Баку приехали. салом, мо бо Анатолий ба Тоҷикистон омадем. Хеле хушҳолем, ки ҳоло дар ин ҷо қарор дорем ва дар мусобиқаи байналмилалии парапланерӣ барои дарёфти ҷоми президент иштирок кардем. Мо аз ин ҷо ба ваҷд омадем. Пойтахти шумо шаҳри хеле сарсабз аст. Мардумаш бисёр меҳрубон ва кушодачеҳраанд. Ин бори аввал аст, ки мо ба Тоҷикистон омадем ва албатта боз ҳам хоҳиш дорем, ки баргардем. Мо ҳанӯз на ҳама чизро дидем, аммо дар ноҳияи Данғара будем ва маҳз он ҷо таомҳои миллиро, ки бо анъанаҳои қадимӣ омода мешавад, санҷидем. Маслан, оши паловро, ки хеле болаззат буд. Ин ғизо ба мо хеле наздик аст, зеро мо низ гӯштро дӯст медорем. Воқеан мо аз зебоиҳо ва расму оину фарҳанги ин кишвар дар ҳайратем. Федератсияи парапланерӣ ва воситаҳои парвозии сабуки шумо моро ба мусобиқа даъват кард. Мо ин ҷо худро мисли дар кишвари худ ва хонаи худ ҳис кардем. Барои мо истироҳат хеле хуш гузашт. Ҳоло мо ҳама мисли бародар шудаем. Дар ин ҷо будан барои мо роҳат аст, зеро забонҳо ба ҳам монанданд. Бисёр калимаҳои тоҷикӣ ба мо фаҳмоянд. Да, то есть читать легко очень. С азербайджанским языком многие слова, они похожи. Да. сол ва сол чеҳраи шаҳр тағйир меёбад. Инфрасохтори муосир Душанберо ба як макони ҷолиб барои меҳмонон табдил додааст. Оля, сайёҳ аз Новосибирск 30 сол мешавад ба Тоҷикистон омадааст ва дар бораи тараққӣ ёфтани Тоҷикистон чунин мегӯяд.
салом, номи ман Оля аст. Ман ҳамроҳи шавҳарам аз шаҳри Новосибирск ба Тоҷикистон омадем. Ин сафар барои мо хеле махсус аст, зеро тақрибан 30 сол мешавад ки ба ин кишвар наомада будам ва ҳоло баъд аз ин қадар сол бозгашти ман ба Тоҷикистон як эҳсоси хеле гарм ва фаромӯшнашаванда дорад. Гӯё дар як вақти муҳим ва пурмаъно ба ин ҷо расида бошам. Ҳоло мо ҳанӯз бисёр ҷойҳоро надидем, танҳо ба сайру гашт баромадем, аммо ҳатто ин муддати кӯтоҳ кофӣ буд ки таъссуроти хеле хуб бигирам. Пеш аз ҳама маро зебоии одамон ба ҳайрат овард. Ман намедонистам ки мардуми тоҷик ин қадар зебо, нуронӣ ва ҷаззобанд. Чеҳраҳои онҳо, чашмони калон ва ифодаи табиии зебоии шарқӣ воқеан мисли як асари ҳунарӣ мебошад. Табиат низ хеле таъсирбахш аст. Дар ҳар гӯша гулҳои рангоранг, боғҳо ва манзараҳои зебо ба чашм мерасанд. ёдгориҳои тарихӣ ва муҳити шаҳрӣ ҳам эҳсоси махсуси гармӣ ва фарҳангро медиҳад. Тоҷикистон ба ман хеле писанд омад ва ман аллакай ҳис мекунам ки ба ин кишвар дил баста истодам. Имрӯз мо таоми миллии тоҷикӣ чашидем, шакароб, ки дар як табақи калони чӯбин пешниҳод шуд. Мо ҳатто ният доштем ки бо он нон гирем, вале фаҳмидем ки нон аллакай ҷузъи табиии ин дастархон аст. Ин барои мо як таҷрибаи ҷолиб ва фарҳангӣ буд. Ман шахсе ҳастам ки давраи шӯравиро дидааст ва бо як эҳсоси махсус мегӯям ки он ҳисси бародарӣ ва наздикӣ миёни мардум ҳанӯз ҳам дар ин ҷо эҳсос мешавад. Ман ҳар як мардуми Тоҷикистонро мисли бародар ва хоҳари наздикам қабул мекунам. маҷҳулин ҷозеб, шаҳрванд аз Ҳиндустон, 8 сол мешавад дар Тоҷикистон зиндагӣ ва кору фаъолият карда истодааст. Забони тоҷикиро дар сатҳи олӣ аз худ кардааст. қариб ба ҳамаи ноҳияҳо ва шаҳрҳои Тоҷикистон сафар намудааст. My name is Majulian Joseph. I'm from India. Tajikistan is one of the beautiful place and very small country, but having lot of like natures here. Behtarin dawlat hai, khushru, hawa toza. Yeah, like more than like 8 years I'm here. I can speak like like hastod foiz medonam like gabzada medonam meshada. National food awqat dawlat. Am Tajikistan awqat ma makhul shidam osh pulav, shashlik, wo shakarob, mantu, wo kurtob gadi, gusht, kali, chakka, bisor makhul shidagi. Raftagiyam, amo Khujand raftagiyam, Riga raftagiyam, Kalaizor raftagiyam, Karatok, Kupo raftagiyam, Nurak raftagiyam. am khel joy khushru yagom jo dedagi nestam. People in Tajikistan very friendly when they will see ai sharwandi khoriji da me binada surad me gira salom me kina bo mehmon dor me kina hay insoni khub shopping hay astai arzon tar bozor as agar yagom jo qimat kheli joy center meri qimat bozor meri arzo mesha khel hay mesha ma amja me dinistud khondum ay 2016 2021 tamam kadam اوزی کار کردستم متگراداب دا هم کامم کلیات گرفت. تاجیکستان نامخدام مثل احساس میکنیم وطن خود دوره. اما خوش هستیم، یعنی آبادیش هم میبینیم، مردمش هم میبینیم، بسیار ادبی خوب، بسیار اخلاق خوب قدم ما میکنه. احساس نمیکنیم که ما در جای بیگانه ماتیم، احساس میکنیم که نمی وطن خود ما گشت و گذار میکنیم. یعنی ما بسیار خوشی میکنیم
که شکر که این تو یک سرحد قطع تاجیکستان ما داریم و ما احساس میکنیم که فقط وطن خود ما جای خود ما. یعنی بسیار قطع ما خوب روی خوب میکنه. یعنی خوش هستیم ما یک خاطری خوب داریم که بسیار خاطری خوب داریم از تاجیکستان. اما خدا آبادی و قشنگ و زیبا بسیار خوب. ما بسیار خوش هستیم از مردم تاجیکستان، از ریاست جمهورش، از کلشان ما بسیار خوشی میکنیم که شکر یعنی وطن بسیار در ترقی، بسیار در خوب در وادی روان است. بسیار خوش هستیم ما و خوش شدیم از دیدن شما. بسیار خوش شدیم که شما قد شما معرفی شدیم، شما رو دیدیم، بسیار خوش شدیم. قربانتان، تشکر. میهمان نوازی والا نام خدا ما پیشترم گفتم که بسیار میهمان دوست، بسیار میهمان نواز و بسیار چی هستن، میهمان دوست هستن. واقعا بسیار ما تعریفش شنیده بودم که مردم افغانستان تعریف میگن که بسیار خوب وطن است، بسیار خوب رویه خاطر مردم افغانستان میکنه و واقعا که خود ما آمدم دیدم، واقعا ما بسیار خوشم آمد. حتمی وطن خود کدام میگیره، ما بسیار دوست دارم تاجیکستان. درباره تاجیکستان نمی فکر که ما از تاجیکای افغانستان هستیم دیگه. یک تمدن یک جا، فرهنگ یک جا داریم قطع مردم تاجیکستان دیگه. در حساب امنیت، تنجی، آرامی تاجیکستان دیگه بی‌نقص است. پیشروی خیلی است، مثلا نمی سرکا، دامسازی دیگه، زیبایی روز به روز زیادتر شده است، خصوص در شهر دوشنبه. درباره سیاحی البته ما خود زیاد در این وقتا خویشتبارای ما از افغانستان برای سیاحت در تاجیکستان میاین میبینن، پیشرفتش از ما که چشمگیر میباشه دیگه. مردم خوب، مهمان نواز. ман аз Колумбия ҳастам. Ин бори аввал аст ки ба ин кишвар меоям. Ман ба кишварҳои Истон сафар карда истодам: Қазоқистон, Узбекистон, Туркманистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон. Ин бори аввал аст ки дар Тоҷикистон ҳастам. Ба назари ман Тоҷикистон хеле кишвари зебо аст. ман аллакай ба Қазоқистон, Узбекистон ва Туркманистон рафта будам. Ман фикр мекунам ки Тоҷикистон таърихи хеле бой дорад. Он аз баъзе кишварҳои дигар фарқ мекунад. Масалан, Қазоқистон бештар муосир ва ба оянда нигаронида шудааст. Узбекистон бештар муосир аст, аммо Тоҷикистон таърихи амиқ дорад. Инро дар биноҳо ва меъморӣ дидан мумкин аст. Биноҳои нав, кӯҳна ва хеле қадимӣ вуҷуд доранд. Мардуми ин ҷо хеле меҳрубон ва инсондӯстанд. Ҳама омоданд ки ба шумо дар дилхоҳ ҳолат кӯмак расонанд. Ман дар боғи Рӯдакӣ сайр мекардам ва бо гурӯҳи тақрибан 25 нафараи донишҷӯёни ҳуқуқшинос шинос шудам. Яке аз онҳо назди ман омада пешниҳод кард ки дар бораи кишвар ва шаҳр маълумот диҳад. Ӯ ба ман бисёр чизҳои ҷолиб гуфт. Ман намедонистам ки Тоҷикистон як қисми ҷаҳони фарҳанги форсӣ мебошад. Ӯ фаҳмонд ки Эрон, Афғонистон ва Тоҷикистон аз лиҳози таърихӣ бо ҳам вобастаанд. Имрӯз ман бисёр чизҳоро омӯхтам ки хеле ҷолиб буд. Ба назари ман хӯрокҳо хеле лазизанд, аммо ман то ҳанӯз бисёр таомҳоро насанҷидам, зеро зиёд дар гашту гузор будам. номи ман арчи, ман аз Сидней, Австралия ҳастам. Ин аввалин сафари ман ба Тоҷикистон аст. Ман Тоҷикистонро хеле дӯст медорам ва яке аз кишварҳои дӯстдоштаи ман ин Тоҷикистон аст. мо ба Панҷакент рафтем ва қариб як ҳафта он ҷо будем. Дар душанбе 9 рӯз мондем. Шаҳр ба мо хеле писанд омад. шаҳри аҷиб аст. Мо бисёр ёдгориҳо, боғҳои гулпӯшу зеборо дидем ва мардумаш низ хеле меҳрубонанд.
мо дар Панҷакент истироҳати хеле хуб доштем. Ба ҷойҳои гуногун рафтем, Саразмро дидем. Ба кӯҳгардӣ ва саёҳати якрӯза ба кӯли бузург ва ҳафткӯл низ рафтем ва бароям таҷрибаи хуб буд. бояд иқрор шавам, ки ҳафткӯл хеле аҷиб аст. ба ман ду кӯли охирон бештар писанд омад. кӯҳҳо ва рангҳо хеле зебо буданд. ман хӯрокҳои тоҷикиро хеле дӯст медорам. оши палов, шашлик, лагман, ҳамаи ин хӯрокҳоро дӯст медорам. умуман хӯрокҳои Осиёи марказӣ хеле болаззатанд. айни ҳол мо дар меҳмонхона ҳастем. меҳмонхона хеле хуб аст. ҷойи васеъ дорад. нархаш дастрас аст ва ҷойгиршавиаш ҳам хуб аст. мо ҳанӯз харид накардаем. ба баъзе мағозаҳои хурди хӯрокворӣ рафтем. нӯшокиҳо ва яхмоз харидем. онҳо болаззат ва арзонанд. номи ман Оуен Рингроуз аст. ман аз Сиднеи, Австралия ҳастам ва ин аввалин сафари ман ба Тоҷикистон аст. ман ин кишварро хеле дӯст медорам. дар ин ҷо маконҳои бисёр барои дидан ва ҷойҳои зиёде барои сафар аст. ба назари ман сайёҳон ба ин кишвар зиёд меоянд. дар Тоҷикистон имконият барои рушди сайёҳӣ хеле зиёд аст, махсусан дар кӯҳҳо. мо нияти дидани Бадахшон ва кӯҳҳои Фонро ҳам дорем. мо бисёр кӯҳгардӣ мекунем. дар Душанбе низ вақти хуб гузаронидем. шаҳр хеле зебо аст ва барои сайру гашт ҷойҳои ҷолиб низ дорад. мо ният дорем баъди чанд рӯз ба Бадахшон равем. ман хеле ҳаяҷон дорам, ки Бадахшонро мебинам ва мехоҳам маълумоти кофӣ бигирам. мо барои як ҳафта ба саёҳат меравем ва ҷойҳои гуногун аз ҷумла Вахонро мебинем. аз маълумоти гирифтаам мардуми Бадахшон хеле меҳмоннавоз ва самимиянд. ман мехоҳам бо онҳо вохӯрам ва дар хонаҳои маҳаллӣ ва юртаҳо зиндагӣ кунам. табиат дар Тоҷикистон аҷиб аст. ҳайвонотҳои нодир низ дар ин кишвар зиёданд. умедворам, ки мо бабри барфиро бубинем, гарчанде ки хеле камёб аст. махсусан ҷангалҳои арча ва гулҳои табиӣ хеле зебоянд. من جمسه من خطای جمسه 13 ساله این توجیک دا این نگه کتی توجیک آدم یجیه خوزی من توجیک بسیار جورا دروک بسیار این پیشی دو ارا 12 ساله ایجادا خونه سکسیا خونه پاس بسیار چو ایتاش خونه حوزه توجی که راه کلاسیویا سکسیا خونه بالام حوزه آچین کلاسیوی دوستم من دوست میدونم من آچین دوست میدونم خطای ما کاملا بسیار ایجادا توجی که این داگه زو آفرین
عزیز در همینجا رسیدیم به فرجام برنامه نگاه سیاه که فکر و عقیده سیاحان را پرسان شده پیشکش شما نمودیم. تا برنامه های آینده تنصیحت و خانه آباد باشید. خیر.